салом дӯстон, имрӯз охирин бозиҳои даври дуюми гурӯҳӣ дар ҷоми Аврупо баргузор мегардад ва мо метавонем 90% маълум кунед ки кадом дастаҳо ба плей-офф рухат мегиранд. Дар тамоми марҳилаи гурӯҳӣ бозии Португалия ва Германия аҳамияти ҳаётӣ дорад ва дар ин рақобат як даста аз гурӯҳи марг маъюс мешавад. Дар ин ҷиҳат имконияти Германия зиёдтар аст ки ба иллати тренерашон дар мусобиқаи дуюм бо як пой меланганд, аммо ин проблема дар мунтахаби дигар ҷиддитар аст. Англия бо муаллими тарбияи ҷисмонӣ аз ҳама бозии бадтарини ҷоми Аврупоро баргузор кард. Зери роҳбарии Саутгейт беҳтарин бозингари англиз Ҳарри Кейн дар ду бозӣ ягон зарбаи аниқ ба дарвозаи рақибони худ зада натавонист. Дар бораи бозиҳои имшабаи Евро 2020 ва дигар хабарҳои муҳим имрӯз гап мезанем. Барои чӣ дар ин канал видео мебарояд бародарон? Барои он ки канали 11 бозингар дар рӯйхати сиёҳи YouTube афтудааст. Аз ҳамин сабаб видеои мо он қадар просмотр намегирад. Гап дар просмотр нест, гап дар он аст ки мо ин қадар меҳнат мекунем, а YouTube бошад видеои моро паҳн намекунад. Чӣ видеои хуб бошад, чӣ видеои бад. Барои ҳамин дӯстон хуб мешуд агар шумо моро бо лайк, комментария ва обуна шудан дар ин канали нав дастгирӣ мекардед. Дар канали 11 бозингарам видео мебарояд то он вақте ки ин канал ба пол нахизад. Барои ҳамин ҳамаи чиз аз шумо вобастагӣ дорад, бародарони азиз. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошад сар мекунем. дар гурӯҳе ки Англия қарор дорад ҳамаи тимҳо имкони ба плей-офф рухат гирифтанро ҳифз карданд. Хайрат ки англисҳо дар бозии якум аз Хорватия 3 хол ба даст оварданд ва бахташон баландигар ки аз Шотландия мағлуб нагарданд. Дар акси ҳол аз гурӯҳ баромадани онҳо аниқ набуд. Англия ва Шотландия мисли Манчестер Сити ва Бёрнли як фаворит дошт, аммо чун одат асосгузорони футбол дар мусобиқоти сатҳи баландтарин бозии бемаънӣ нишон медиҳанд. Агар Шотландия ягон ҳамлагари хуб медошт, дар ин бозӣ бо ҳисоби 2-0 ғалаба мекард. дар бозии дигар Хорватия ва Чехия ғолибро муайян накарданд. Ҳамин тавр дар ин гурӯҳ чизе маълум нашуда боқӣ монд. Англия ва Чехия 4 холӣ доранд, Хорватия ва Шотландия 1 холӣ. Агар ду дастаи охир дар бозии сеюм ғалаба намоянд, ҳолати гурӯҳ хеле печида мешавад. ҷоми Аврупо ҷои кашфи систораҳои футбол мебошад. Тими мунтахаби Голландия дар ҳайати худ бозингарони тоб надорад мисли солҳои 2010 ва 2014, аммо ин ҳам барои баромади хуби онҳо монеа эҷод намекунад. Баръакс, чеҳраҳои нав аз худ дарак медиҳанд. дар чунин мусобиқаи сатҳи баланд Мемфис Депай танҳо намемонад. барои муваффақияти тими Голландия бозингари ҷавон Дензел Думфрис новобаста ба он ки дар хатти ҳимоя бозӣ мекунад, дар голзанӣ аз худ маҳорат нишон медиҳад. айни ҳол футболбози 25 сола баробари Роналду ва Лукаку гол задааст ва ин боис гардид ки дастаҳои топ ба ҳимоятгари тими миллии Голландия таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд. харидори конкретӣ ба ин бозингар дастаи Интер мебошад ки аллакай ҳимоятгари рости худро ба фурӯш гузошта дар ҷустуҷӯи бозингари дигар афтудааст. бо баҳонаи маблағ кор кардан дастаи шаҳри Милан тасмим гирифтааст ки Ашраф Ҳакимиро фурӯхта ба ҷои ӯ бозингари нисбатан ҷавон ва нархаш арзон харидорӣ намояд. Интер дар баҳои Ашраф 80 миллион евро талаб мекунад. ПСЖ бо ҳама дорои аз пардохти ин маблағ худдорӣ кард. харидори дигар Челси аст ки фақат 60 миллион евро дода метавонад. ин маблағи бад нест, аммо Интер болои як бозингари Челсиро мехоҳад. ба иттилои маҷалаи Sky Sports чемпиони Италия ба ривази Ашраф Ҳакими аз Челси Маркос Алонсо ва ё ин ки Андрес Кристенсенро толиб шудааст. Интер бо як тир ду фохтак мезанад. 60 миллионе ки аз фурӯши Ҳакими ба даст меорад, як қисмаш барои харидани ҳимоятгари тими Голландия Дензел Думфрис сарф мешавад. маблағи боқимонда ба буҷаи харобшудаи даста ворез мегардад ва якбора дар каноли муқобил ҳам бозингар таъмин хоҳад шуд. як рӯз пеш расман эълон гардид ки Эшли Янг ба Астон Вилла баргашт. ҷои ӯро ягон футболбози Челси пур мекунад. Пол Погба дастаи муносибро пайдо кард. ПСЖ ба футболбози француз ҳавасманд шудааст. то 30 солагӣ ба дастаи шаҳри Париж пайваст шудани Пол Погба аз ҳама варианти идеалӣ мебошад. аз бозингароне ки ҳамеша аз ягон чиз шикоят мекунад, фақат Погба боқӣ мондааст ки дар ПСЖ намерасад. барои пурра шудани сафи бозингарони феълу рафторашон ғайриоддӣ ба дастаи Париж дар кампанияи Неймар ва Мбаппе Погба лозим аст. ин бозингар ҳам хеле боистеъдод мебошад. дар ҳайати тими мунтахаби Франция як бори дигар мо ба ин амин гардем, аммо ӯ дар дастааш бозӣ кардан намехоҳад. Манчестер Юнайтед ба тақдираш тан дод ва розӣ шуд ки Погбаро фурӯшад. новобаста ба он ки шартномаи ин бозингар ҳамагӣ як соли дигар муҳлат дорад, Манчестер мехоҳад 80 миллион евро кор кунад.
агенти Погба Мино Райоло мебошад ки бо одамони мисли худаш муносибати наздик дорад. Ба иттилои маҷаллаи Le Parisien се рӯз пеш Райола дар шаҳри Ницца бо президенти ПСЖ Шайх Насир Ал-Хилайфи вохӯрӣ анҷом дода дар масъалаи трансфери Погба мулоқот карданд. Як сол пас шартномаи футболбози француз дар Манчестер ба охир мерасад. Агар ПСЖ тоқат дошта бошад, ӯро муфт ба даст меорад. Дар ин ҳолат англисо аз схемаи худи ПСЖ кор гирифта Погбаро метавонад ба дубл роӣ кунанд, чунки ӯ намехоҳад шартномаи худро бо Манчестер тамдид намояд. Барои агенти чашмгуруснаи Погба беҳтар буд ки ӯ ҳамчун агенти озод ба ПСЖ гузарад. акнун мо вазифа дорем ки ба дастаи нав ёфтани Серхио Рамос кӯмак намоем. Гуфтанем ки мо маҷбур ҳастем ҳамаи хабарҳоро дар бораи ин футболбоз пайгирӣ намоем. Маълум гардид ки бозингари испанӣ дар дастаи нави худ чӣ мехоҳад. Рамос дар 35-солагӣ масъалаи молиявиро бисёртар фикр мекунад ва ба ҳамон дастаи пайваст мешавад ки дар 2 сол 30 миллион евро маош пардохт намояд ва барои он ки ӯ агенти озод мебошад 20 миллиони дигар бонус талаб хоҳад кард. акнун мо фаҳмида истодаем ки барои чӣ ӯро аз Реал пеш кардан. Рамос дар ин масъала бо Милан гуфтушунид анҷом медиҳад, аммо ҳамаи ҳайати ин даста шояд чунин музди маош надошта бошанд. Шумо ҳоло ҳам фикр доред ки президенти Реал хато кард? Бояд Перес ба ҳар қимате ки набошад ин футболбозро дар даста нигоҳ медошт? Дар чунин шароит шумо тасаввур мекунед ки ин маблағро ҳатто ПСЖ пардохт карда наметавонад ва ё ин ки намехоҳад. Дар ин сурат Серхио Рамос маҷбур аст ки мисли Иньеста ва Хави дар Шарқ фаъолияти худро идома диҳад ё маҷбур мешавад ки ба нафақа барояд, ҳарчанд ин вариант ӯро қонеъ намекунад. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.